Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷе. Чӣ хеле ки шумо тамошо кардем, мо як чанд рӯз пеш як навора дар шабакаи худмон гузоштем. Хоҳиши мардуми муҳоҷире ки дар сарҳад дармондагӣ буданду тӯли чандин рӯзҳо дар беҷой мондагӣ буданд умуман ва хоҳиш карда буданд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шаванд ва дар сарҳади Қазоқистон дармондагӣ буданд. Агар ки хато накунам, узр ки ёдам рафт ҳамун сарҳад ё дар сарҳади Қазоқистон буд ё Қирғизистон, дар ҳамуҷа дармондагӣ буданд 230 нафар муҳоҷир. Хушбахтона ана ҳамун муҳоҷирое ки дар ҳамунҷа дармондагӣ буданд ана ҳамин рӯз ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шуданд, яъне бо тариқи автобусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамун сарҳад равона карда шуд ва ҳамаи ҳамун муҳоҷирое ки дар ана ҳамун сарҳад тӯли чандин рӯзҳо мондагӣ буданд ҳамаш ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргардонида шуд. Ва бародарои азиз, чӣ гуфтанем, ҳукумат, давлат то чени зуррасаш ҳадди имкон фикри халқа, фикри аҳолира, фикри муҳоҷирора кардаестай ва дар ҳар куҷои гӯшаи дунёе ки шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, ҳамаша баргардонидаестай ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ хеле ки ба ҳамамон маълумай бародаро, аз Федератсияи Россия чандин маротиба баргардониданд ва аз шаҳри Ню-Йорк баргардониданд, аз Турсия баргардониданд ва боз ина аз границаи Қазоқистон баргардониданд. умуман аз чандин ҷойҳое ки шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дармондагӣ буданд, ана ҳамаи ҳамвора баргардонидаистанд ба ватан. Ва чӣ гуфтанем бародарои азиз, касе ки то айни ҳол дар ягон ҷо мондагӣ бошад, ноумед нашавед. Иншааллоҳ ки худованд розӣ бошад, шуморам ба ватани азиз соқ ва саломат бармегардонад. Ва дар канали Юристиҷе ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. Видеоро тамошо кунем бародарои азиз.